салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, дар мавзӯи ҷаримаи нав суҳбат мекунем. Лайк монда бо диққат тамошо кунед. Дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки нафарҳое ки мехоҳен моро дастгирӣ кунен, комментарияро бубинен, як номери WhatsApp ҳастай. Аму WhatsApp сохранид кунен ва салом бинависонен. Информатсияи пурраш барои шумо мерава ва шумо соҳиби чилта падарка мешавед. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Дар Федератсияи Русия барои ҳуҷҷатгузориҳои нодуруст 5000 рубл ҷарима хоҳанд кард ва инчунин ихроҷ пешбинӣ гардидааст. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, хеле ки гуфтем дар мавзӯи ҷарима кардан. Ҷарима кардан шаҳрвандони хориҷиро ба чӣ асос мекунанд? Бисёртар ба хотире ки регистратсия надоранд ё ки патент надоранд. Дар ҳамин ҳол айни ҳол ба коркунҳои милитсияи Федератсияи Русия мисол иҷозат доданд ки шаҳрвандои хориҷиро дар ҳолате ки рейд мекунанд ва дастгиршон мекунанд, тафтиш мекунанд ки ҳуҷҷатҳошон нодурустай, аз ҷумла патентшон мисол дар ба заданӣ нестай ё ки мақсад регистратсияшон дар ба заданӣ нестай. Дар ҳамин ҳолат иҷозатшон доданд ки 5000 рубл ҷарима таъин карда шавад ва баъди ҷарима таъин кардан бе ҳалномаи суд, яъне бе суд бурдан иҷозатшон доданд ки худшон аз қаламрави Русия шаҳрванди хориҷиро депортатсия кунанд. Ба ҳамин хотир тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, дар ҳар куҷое ки қарор дорен, ҳуҷҷатҳои худтонро дуруст кунен ва дуруст бигарден. Чунки худтон ҳозир вазъиятро дидесен, тафтиши ҳуҷҷатҳо бениҳоят ҷиддӣ рафтесай ва дар ҳолати надоштани ҳуҷҷат ё ки мисол дар ҳолати қонунҳоро вайрон кардан ҳам ҷариматон мекунанд ва болои ҷарима кардан аз қаламрави Русия депортатсиятон мекунанд. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, мо хостем ки дар мавзӯи ҷаримаи нав суҳбат кунем ва бифаҳмонем ба шумо, то ягон ҳуҷҷатотон агар нодуруст боша, дурустшон бикунед. Комментарияҳоро хонда ҷавоб мегардонем. Дар ҳаминҷо тавсиятон метиҳам, худтон дидестен ки бисёриҳоро запрет кардесиянд. Агар бихоҳен фаҳмидан ки шумо запрет дорен ё не аз Россия, ин ҳамин рақамҳода дар WhatsApp бинависонед, проверкаи запретон мекунам. Як кас нависондаи салом ака, ман гражданини Россия, паспорт да дастам нест, тоқа заграни тоҷикӣ дорам, метавонам бирам Россия. Вақте ки аз Тоҷикистон ба Россия рафтанӣ бошен, без загранпаспорти российскӣ мемонанд рафтан, вале дар аэропорт ҷарима таъин мекунанд, баъдан вориди Федератсияи Русия мешавед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, дар мавзӯи моддаи 237 мефаҳмонди хулиганӣ ҳамин доғи судӣ мегирад ё ин ки не? Илтимос ҳамира тезтар ҷавоб диҳед. Моддаи 237 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аввобошӣ омадагӣ аст. Яъне уголовный кодекс ки шид, ҳатман доғи судӣ мегира шаҳрванд. Ширин нависондай: салом алайкум ака, ман дар Россия хондагиам ва диплом дорам, метавонам ки гражданство спорам. Диплом маълумоти олӣ дошта бошен агар? Бале, метавонем. Маълумоти миёна боша? Не. Рустам нависондай: салом ака, мара ҳамсарам россиянка ба наздикӣ таваллуд мекунад, метавонам гражданство гирам аз пушти фарзанд. Вақте ки фарзанд мисол ба дунё меояд ва ҳамо мисол шаҳрванди Русия боша модараш, баъдан вақте ки мақсад ба балоғат мераса, метавонед ки паспорти российскӣ бигирен. Лекин шумо аз пушти ҳамсари худтонам ҳозир метавонед ки паспорти Россия бигирен, дар ҳолате ки агар шумо ЗАГС доштагӣ бошед. Боз як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамин сертификата аз киҷо гирифтан мумкин аст? Сертификат барои донистани забони русӣ дар ҳар як минтақаҳои Федератсияи Русия, яъне дар ҳар як шаҳр донишгоҳҳоро якташа муқаррар кардагиянд ки дар ҳамонҷо имтиҳон меспорен ва сертификат мегирен. Ранги пештара дигар дар ҳар ҷо ҷойҳое ки ғайри давлатӣ буд, имтиҳон спорида сертификат гирифта наметавонед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака, ман 2 сол мешава видеоҳоятро мебинам, коммент мекунам, намехониш ака. Патенти ман аз соли 2023 гирифтагимаш буд шидестай. Официально кор мекунам. Продление кунам мешава? Бо меган уведомление гири баъд метиҳанд патенти нав рост боша. Трудовой договор дошта бошӣ. Аммо трудовой договоре ки вақти шаҳрномаи меҳнатӣ бастагӣ ҳастен, то муддати 3 сола муҳлат дорад ки шумо бе гузаштани граница патенти худтонро продлит бикунед, граница нагзаред. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамин оиди права мегуфтӣ, чӣ хел кунем? Праваи российскӣ гирифтан дар коре. Вақте ки праваи российскӣ гирифтан мехоҳен шумо, мерен дар Федератсияи Русия дар мактабош ҳуҷҷат меспорен, мактаба мехоҳен, имтиҳонша меспорен, баъд дастрас мекунед.
дар ҳолате ки двойное гражданство дошта бошен, шумо бе супоридани имтиҳон метавонед ки праваи тоҷикиро ба праваи российскӣ иваз бикунед. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.